дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. Нашри навини барномаи футболи Осиё манзури шумо мегардад. Мо ва шумо боз дар бораи навгониҳои футболи Тоҷикистону кишварҳои Осиё ҳарф мезанем. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозии дуввуми таҷрибавии худро ҳафтаи гузашта дар Амороти Муттаҳидаи Араб бо тими миллии ин кишвар барпо намуд. Нисбат ба бозии пешинаи даста Усмон Тошев дар ҳайат тағйироти зиёде ворид кард ва ин кор дод. Бозии футболбозони мо дар нимаи аввал бисёр зебо буд. Агар дар баробари дастаи мунтахаби Баҳрайн ҳунарнамоии бозигаронамон дилгир буд, пас дар вохӯрии дуюм ҷолибият ба чашм расид. Тамошо мекунем. ба майдон омадани бозингарони нав Искандар Ҷалилов, Комрон Турсунов, Парвиз Умарбоев ва ҳамчунин дар хати пеш Манучер Ҷалилов каме ҳам бошад бозии дастаи моро тағйир дод. Футболбозони дастаи мо ҳамчунин дар дарвоза Шорух Қирғизбоевро гузоштанд ки ӯ ҳам хеле моҳирона бозӣ кард. Дар натиҷа футболбозони дастаи Мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб аз аввалин лаҳзаҳо ба ҳуҷум мегузаштанд ва дарвозаи моро зери борони тир ҳам мегирифтанд. Як хатокории Умарбоев дар ин ҷо зарбаи ҷаримавӣ ба бор овард ва ниҳоят зарбаи сахтро Қирғизбоев тавонист баргардонад. Ин зарба аз ҷониби Аҳмед Аӣ зада шуд. Бибинед ин зарбаи ниҳоят қотеъ аст ва сейфи олии Қирғизбоев ин зарбаро баргардон ва бори дигар як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб бо зарбаи Аҳмад Алӣ бори дигар дарвозаи моро дар зери ташвиш гузошт ва хуб ки мо тавонистем дар дақиқаи даҳум ҳисобро боз кунем. Давронҷон Эргашев баъди зарбаи кунҷие ки эҳсони панҷшанбе ба иҷро расонид бо зарбаи сар тӯбро ворид дарвоза кард ва ин як фоли нек ҳам буд. Футболбозони мо хеле зебо инҷо бозӣ карданд ва хати муҳофизати дастаи Мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб инро надид. Ба ин нигоҳ накарда вайронкунии қоида дар назди дарвозаи мо хеле зиёд ба чашм расид. Бо зарбаҳои дигаре ҳам буданд ки футболбозони дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб метавонистанд бо барор анҷом диҳанд, аммо сейфҳои олӣ моро аз ин хатар наҷот дод ва дар мавриди дигар Искандар Ҷалилов хеле моҳирона бозӣ кард. Бо маҳз ҳамон Комрон Турсунов ва голи дуввумро ҳам задем. Ин аллакай дар дақиқаи 20 рух дод. Баъди ҳар дақиқа мо як голи задем ва имконият буд ки акнун хати муҳофизатро пурқувваттар кунему нагузорем ки соҳибони майдон ба задани гол даст ёбанд. Онҳо ҳама ҳамин тариқ футболбозони дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб ҳам ки чанде пеш аз Ӯзбекистон мағлуб шуда буданд, намехостанд ки дар ин бозӣ мағлуб шаванд ва ҳатман бояд ба сӯи пеш ба сӯи гуфтам ки хати ҳуҷум мерафтанд. Ҳамин тавр ҳам шуд ва футболбозони дастаи Мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб дар як ҳолати ниҳоят хавфнок ҳисобро тағйир доданд. Аҳмад Алӣ ин яке аз бозигароне буд ки дар бозии дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб хеле як тағйироти куллӣ ҷорӣ кард. Дар дақиқаи 29 маҳз зарбаи сари ӯ ҳисобро якбарду намуд. Инҷо дида мумкин аст ки чун ба омор назар мекунем, дар ҳисоби зарбаҳо Тоҷикистон ҳамагӣ 3 зарба зада буд, вале аз ин 3 зарба 2 тоаш вориди дарвоза шуданд ва танҳо як зарбаи дигар ҳам ба ҳисоб гирифта шудааст, дар сурате ки 20 маротиба Қирғизбоев бо ҳамлагарони дастаи Мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб рӯбаро шуд ва ин қобилияти маҳз истеъдоди ӯ дастаи Мунтахаби Тоҷикистонро аз голҳои дигар эмин нигоҳ дошт. Футболбозони мо агар гӯем ки имкониятҳои хуб доштанд, буд ин гуна вазъият, вале баъди тағйирот дар ҳайати даста бозии футболбозони мо тамоман тағйир хӯрд ва дар натиҷа мо голҳои мумкин ки ғалабаовари дастаи Мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Арабро аз дарвозаамон гирифтем. Дар қисми дуввум баъди вайрон кардани қоида дар майдони назди дарвоза ҳоло бо бидетбози ҳуҷумҳои Амороти Муттаҳидаи Арабро дар қисми аввал ва баъдан ба қисми дуввум назар мекунем. Қоидаи бозӣ дар назди дарвозаи дастаи Мунтахаби Тоҷикистон вайрон карда шуд ва зарбаи пеналти таъин гардид ки онро боз ҳамон Аҳмад Алӣ голи дуюмашро зад ва дастаро натиҷаи бозиро баробар кард. Мо метавонистем ин бозиро бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст кунем, аммо ин тавр нашуд. Дақиқаи 3 вақти илова шуда 93 ва Али Солеҳ голи ғолибиятро ба дарвозаи дастаи Мунтахаби Тоҷикистон зад ва Амороти Муттаҳидаи Араб бо ҳисоби 3-2 пирӯз шуд.
албатта аз бозии нисбатан хубтари дастаи мунтахаби тоҷикистон рӯҳбаланд набояд шуд, зеро дар қиёс дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб аз Баҳрайн сустар будааст ки бозии имшабаи байни ин дастаҳо онро нишон дод. Мо ин бозиро пайгирӣ кардем ва ҳоло пешкаши шумо мегардонем. албатта фурсати мувофиқ барои омодашавӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳону осиё барои ҳама дастаҳо фаро расидааст ва аз инро дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб бо Баҳрайн қувоз буд. Бо Баҳрайн мо ҳам як бозиро дар ин ҷо созмон додем ва бо ҳисоби 1-0 аз дастаи Баҳрайн мағлуб шудем. дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб футболбозони Баҳрайн худро муҷалло нишон доданд ва ин яке аз зарбаҳои хеле олие ки аз ҷониби футболбозони ин даста Вилямс зада шуд, ба сутуни дарвоза бархӯрд. Футболбозони дастаи Баҳрайн ва Амороти Муттаҳидаи Араб аз оғоз бо ҳам 7 вохӯрӣ барпо карданд ки дар 3 вохӯрии он Аморот ба ғалаба ноил шудааст ва ҳамагӣ дар 2 вохӯрӣ бошад бозигарони дастаи Баҳрайн. Аммо баҳрайниҳо имрӯз фақат дар хати ҳуҷум буданд ва ин сурхпӯшоне ки ҳоло мо шумо мебинем бисёр бозии зебо ҳам нишон медоданд. Дар ин ҳолат ҳарчанд футболбозони дастаи Баҳрайн ба бартарии комил ноил буданд, вале як зарба дар дақиқаи 34 аз ҷониби Кайо бозигари бразилиягии дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб роҳи дарвозаро пайдо кард ва ҳисоб кушода шуд. Али бисёр паси хуб дод, Кайо бошад зарбаи нишонрасу саривақтиро ба иҷро расонид. 1-0 футболбозони дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб ба сафи пеш баромаданд, вале футболбозони дастаи Баҳрайн бошад танҳо имкон ёфтанд ки дар дақиқаи 75 ҳисобро баробар кунанд. Ҳоло ин лаҳзаҳо ҳам фаро мерасад ва ин қоида вайронкуние буд ки довари вохӯрӣ ба дарвозаи соҳибони майдон ҷаримаи 11 метр таъин кард ва онро Муҳаммад Ҷосим Марҳун ба нишон расонид. бисёр футболбозони дастаи Баҳрайн аз нигоҳи зарбаҳо дар сафи пеш буданд. 16 зарбаи Баҳрайн ва 12 зарбаи Амороти Муттаҳидаи Араб дар ин бозӣ ба қайд гирифта шуд. Вале футболбозони дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб ҳамин гуна як ҳолати хеле хубро боз ҳамон Кайо буд ки барбод дод, агар не метавонистанд онҳо ҳисобро боз ҳам беҳтар кунанд. бозӣ чунон суръаташ баланд буд ки гоҳ аз як дарвоза ба дарвозаи дигар мо зарбаҳои нишонрасро медидему ҳамлаи хуби футболбозони дастаи ҳам Баҳрайн ва Аморотро ва футболбозони дастаи Баҳрайн бори дигар дар дақиқаи 82 тавассути Румайҳӣ голи дуввумро заданд ва мавқеашонро устувор карданд ва ба сафи пеш баромаданд. Бубояд як бозигузории зебое ки ин футболбозон ба амал меоранд, чӣ гуна тарҳи бозиашонро зебо мекунад ва бозиҳо ҳам аз канори росту чап хеле хуб моҳирона бозӣ мекунанд. дақиқаи 86 боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Баҳрайн ва бори дигар Румайҳӣ аз масофаи наздик тори дарвозаи дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Арабро ларзон ва бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба нафъи Баҳрайн анҷом ёфт. Яъне Баҳрайне ки моро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карда буд, аз Амороти Муттаҳидаи Араб бартарии хуб ҳам дошт. дар ин баробар дастаҳои футболи як қатор кишварҳои Осиё ҳам бозиҳои таҷрибавию дӯстонаи худро баргузор карданд. дастаи мунтахаби O'zbekiston дар шаҳри Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб бо дастаи мунтахаби Сурия вориди рақобат шуд. новобаста ба он ки шароити футболбозони Сурия дар давраи буҳрони ҳаводиси сиёсӣ мушкилтар аст, тавонистанд ба ғалаба ноил шаванд. дастаи мунтахаби O'zbekiston ҳам пай дар пай бозиҳои дӯстонаи худро барпо мекунад ва яке аз ин бозиҳо агар бо Амороти Муттаҳидаи Араб бошаду онҳо бо ҳисоби 2-1 ғалаба карда бошанд, пас вохӯриашон бо дастаи мунтахаби Сурия хеле душвор омад. аллакай дар дақиқаи 10 Алиҷонов барои вайрон кардани қоида, ҳамин қоидае ки ҳоло мо шумо мебинем, аз майдон ронда шуд ва дастаи мунтахаби O'zbekiston 10 нафара дар майдон бозиро идома дод. ҳамин шояд буд ки футболбозони дастаи O'zbekiston сабки бозии худро гум карданд ва аз тарафи дигар ҳаминро ҳам гуфта мумкин аст ки дар дарвозаи дастаи O'zbekiston Неъматов ба майдон омад, бозигари ҷавон, дарвозабони ҷавон ва шояд камбудиҳои ӯ ҳам инҷо ҷой дошт. ба ин нигоҳ накарда бозии дастаҳо хеле тамошобоб буд. Сурия ки аслан бозиҳои худро дар хориҷи кишвар барпо мекунад,
ба сӯи дарвозаи дастаи мунтахаби ӯзбекистон зарбаҳои хеле зиёд зад ки дар ин ҷо баррасӣ мешавад ва футболбозони ин даста маҳз як ҳуҷуми аҳлонаи худро ташкил карданд ки он бо гол анҷом ёфт. Маҳмуд Аднавас ва ӯ аз масофаи дур маҷбур кард ки дарвозабони дастаи мунтахаби ӯзбекистон Неъматов тӯбро аз дарвозааш гирад. ҳоло бубинед бозигузории зебо бисёр ҳам олӣ ва ду нафар тавонистанд ки бо дарвозабон рӯбарӯ бароянд. худи Навос метавонист ки тӯбро ба ҳамдастааш партояд, вале ин корро накард. Ало Аддин Ёсиндалӣ ҳам дар ҳолати хуб қарор дошт. ҳисоби 1-0 ва қисми дуюми вохӯрӣ ҳам шурӯъ шуд. аз ин пештар дастаҳои мунтахаби ӯзбекистон ва Сурия 4 бозӣ барпо карда буданд ва 2 ғалабаи дастаи ӯзбекистон ва 1 ғалабаи дастаи мунтахаби Сурия ба қайд гирифта шуда буд. ҳоло инҷо боз бубинед, инҷо ҳам қоида ситезии хеле зиёд буд, вале аз майдон касе ронда нашуд. вале футболбозони дастаи мунтахаби Сурия бошанд фишорро ба сӯи дарвозаи ӯзбекистон зиёд карданд ва боз як қоида вайронкунӣ аз ҷониби бозигарони дастаи мунтахаби ӯзбекистон ва гол бан дар ин ҷо қоидаи бозиро вайрон кард муҳофизатгар ва дар натиҷа зарбаи пеналти таъин гардид. ин зарбаи пеналти аз ҷониби дарвозабон моҳирона баргардонида шуд. Маҳмуд Мавос метавонист дар ин ҷо тӯби дуюми худро ба самар расонад, аммо ин корро карда натавонист. ҳамгурӯҳи дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва Осиё 2023 дастаи мунтахаби Япония ҳам дар доираи омодагӣ ба бозиҳои дарпеш истода бо ҳарифи пурқуввате аз Амрикои Марказӣ дастаи мунтахаби Панама як вохӯрии санҷишӣ анҷом дод. Самурайҳо дар он бо натиҷаи минималӣ ба пирӯзӣ расиданд. аз сабаби паст будани сифати наворҳо мо танҳо он лаҳзаеро нишон дидем ки он бо гол анҷом ёфт. дар дақиқаи 61 Такуми Минамино зарбаи пеналтиро ба самар расонид ва дастаи мунтахаби Япония бар Панама ғолиб омад. кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб ки ҳавои мувофиқу шароити баргузор кардани бозиҳои байналмилалиро доро аст, боз як бозии байналмилалиро ба оғӯши худ гирифт. дастаҳои мунтахаби Урдун ва Ироқ дар ин давлат ба дидори ҳам рафтанд. бозии ҷолибу баробари дастаҳо натиҷаи баробариро бар ҷой гузошт. ба варзишгоҳи Seven Stadium ки аслан бозиҳои регби сурат мегиранд таваҷҷӯҳ мекунем. бозии байни ин дастаҳо хеле ҷолиб буд. дарвозабонҳо Ҷалол Ҳасан Ҳаким ва Абдулло Алфахури маҳорати зебо ҳам нишон доданд. умуман дастаҳои Урдун ва Ироқ бо худ бо ҳам 15 вохӯрӣ гузарониданд. онҳо дар бозиҳои халиҷи Форс ё худ халиҷи Араб байни ҳам ҳар сол мусобиқа меороянд. бартарӣ бар ҷониби ироқиҳо буд, вале ин вохӯрие ки ман гуфтам, ҳарчанд футболбозони дастаи Урдун имконият доштанд ки ҳамин ҳолатро бо гол анҷом диҳанд, бо гол анҷом надоданд ва бозӣ бо натиҷаи мусовӣ ба поён расид. дар ин дар дастаи мунтахаби Қатар ҳам бо Коста-Рика вохӯрии дӯстона анҷом дод. он бо натиҷаи 1-1 ба анҷом расид. дар ин пай тими мунтахаби Арабистони Саудӣ ҳам дар доираи омодагӣ ба бозиҳои гурӯҳии ҷоми ҷаҳони соли 2022 ва Осиё 2023 дар майдонаш дар Ар-Риёз Ямайкаро қабул карда бо натиҷаи калони 3-0 зафар ёфт. наворҳои ин вохӯрӣ ҳам ба дасти мо расид. Ямайка дар муқобили Арабистони Саудӣ хуб бозӣ карда натавонист. ҳарчанд дарвозабони онҳо Миллер тавонист дар дақиқаи 10 пеналтиро бозгардонад, аммо Салим Аддосари ки зарбаи пеналтиро ҳам иҷро карда буд, зуд ба тӯб расид ва онро ворид дарвоза кард. дар дақиқаи 44 Солиҳ Ашшаҳри голи дуввуми соҳибони майдонро ба самар расонид ва ҳамчунин Фирос Абиракан тавонист голи сеюмро ба дарвоза занад. ҳамин тариқ Арабистони Саудӣ нишон дод ки тайёрияш ба мавсими нави футбол хеле хубтар аст ва ин даста метавонад дар гурӯҳ яке аз ҷойҳои асосиро ба даст орад. бозии дигаре ки таваҷҷӯҳи моро ба худ кашид, ин вохӯрии байни дастаҳои Бангладеш ва Непал буд. медонед барои чӣ? барои он ки дар сурати зинаи сеюми гурӯҳро ишғол кардан дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ва Осиё, маҳз мо бо ҳамин гуна дастаҳо бахти худро барои ба чемпионати Осиё рохат гирифтан месанҷем. донистан шарт аст ки дастаҳои ба як маъно заиф дар кадом сатҳ қарор доранд. дар вохӯрии ин дастаҳо футболбозони дастаи Бангладеш
بهتر بودند و همیشه در خط هجوم دروازه‌بان دسته مهمان رو در تشویش میگذاشتند و سعید خان در دقیقه دهم حساب رو باز کرد. بعدا در دقیقه 80 رحمان هم توانست یک گل دیگر رو به ثمر رساند و گفتم حالا این گل همون دوم است و فوتبالبازان دسته منتخبی بنگلادش یا خود نپال میتوانند در راوند سوم مسابقات انتخابی جام آسیا رقیب دسته‌های آسیای مرکزی شوند. چمپیونات کشور چین با نقطه نهایی خود رسید. ما در برنامه امروزه وخوری نهایی دوم را با شرکت دسته‌های گوانجو اورگراند و سیانزو سونین که تقدیر مدال‌های طلا را حل می‌کرد جای دادیم. بازی اولی این دسته در ورزشگاه سیانزو سونین با نتیجه 0-0 پایان یافته بود و گوانجو اورگراند و با فابیو کاناوارو نتوانست عنوان چمپیونی را صاحب شود. اما میدان خانگیش به این دسته کمک هم نکرد. تماشا می‌کنیم. فوتبالبازان دسته سیانزو سونین بعد مساوی بازیدنشون در میدانشون امید غلبه کرده رو در وخوری دوم نهایی از دست داده بودند، چون که گوانجو اورگراند در میدانش خوب بازی میکند. ولی وقتی فوتبالبازان سیانزو سونین امروز آمد کرد و یک خطا در دقیقه های 45 وخوری با اون آورد که چاهی از میدان با کارت سرخ رانده شد و ضربه جریمه تعیین شد که آن ماهرانه اجرا گردید. حالا ببینید اینجا این به ما نشون میدن خطی پرواز توپ رو ادر ضربه میزند و حساب کشوده میشود و میمانان سیانزو سونین به صف پیش میبروید. بود آیا امکانیت که برای از این بحران خلاص شوند بازیکنان دسته صاحبان میدان گوانجو اورگراند؟ بله بود. آنها هم پیوسته در خط هجوم بودند ولی کارشان آمد نمیکرد. در این روز بعد 2 دقیقه آغاز شدن قسم دوم وخوری یک هجوم دیگری فوتبالبازان دسته سیانزو سونین با گل انجام یافت. این نوبت الکس تیشیرا. حالا ببینید اینجا هجومی خیلی ماهرانه او را سری راهش محافظتگران رو فریب داد و توپ دوم رو به ثمر رسانید. این یک آبی خنک بود برای گوانجو اورگراند که امسال در دل فقط تنها غلبه رو در چمپیونات چین میکرد و هرچند در یک لحظه وایشی ها در دقیقه 61 همین گل زیبا رو به ثمر رسانید، اما دیگر کار با آنها میسر نگردید که از این باخت رها شوند. در سوپرلیگ چین شالخه هم از جای سوم محروم شد. یک خبر دیگر از کمیته چهاربینی‌های کنفدراسیون فوتبال آسیا. تاریخ بازی‌های باقی مانده دور دوم مرحله انتخابی جام جهان 2022 تصدیق گردید. جلسه کمیته چهاربینی‌های این کنفدراسیون به قرار آمد که همه بازی‌های دور دوم مرحله انتخابی جام جهان 2022 باید از 15 یونیو سال 2021 به انجام رسند. بازی‌های دور هفتم و هشتم ماه مارس سال آینده و بازی‌های دور نهم و دهم ماه ایون برگزار می‌شوند. دوستان گرامی، با سرپرستی ویگا فارم و مرحبی پردیفن آزمون پیشگویی از شما توفه از ما ادامه دارد. در دور گذشته پیشگویی ها به 3 نفر خولبای سفروف که نتیجه بازی بین دسته‌های گرمانیا، اوکراین و بلژیم انگلیا را درست پیشگویی کرد. اینچنین MTT نمیدونم تحت این نام رمزی کی پنهان باشد با نتیجه درست بازی‌های آلمان، اوکراین و شوئدیا، خرواتیا، همچنین محمد نبیف با نتیجه بازی بلژیم، انگلیا و ایتالیا، پولشا به مرحله قرعه‌کشی بازی‌ها روی یافتند. از جریان قرعه‌کشی شما در صفحه یوتیوب ما نوارها را پیدا خواهید کرد. لیگ چمپیون‌های آسیا در شرق آسیا از فردا در شهر دوحه قطر آغاز می‌یابد. چون شما آگاهی دارید بازی‌های غرب آسیا در لیگ چمپیون‌ها محض در این کشور گزارده شدند. اکنون در 4 گروه ما غالب شرق آسیا رو انتظار می‌شویم. از همین خاطر بیشتر پیشگویی‌ها رو در دور آینده از این لیگ انتخاب کردیم. مرحمت نتیجه بازی‌های زیرا پیشگویی کنید. دوستان گرامی، در همین جا برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به انجام می‌رسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال آسیا و کشورهای این منطقه است. تا لحظه‌ای که بازی‌ها در آسیا ادامه دارند، ما در برنامه فوتبال آسیا با هم وا می‌خوریم و اطراف نوگانی‌های آن حرف می‌زنیم. باقی سربلندی و پیروزی شما آرزوی ماست. خود را احتیاط کنید.